ҳемоҳим чист? маҳсулоти мазкурро бо фармони ҳукумати Корея барои беҳтар сохтани саломатии ҷомеа тайёр кардаанд. олимони тиб тӯли 8 сол ин доруро кор карда баромадаанд ва дар тайёр шуданаш зиёда аз $5 миллион сарф кардаанд. маҳсулоти мазкур аз витамин ва минералҳо бой мебошад ва пурра гиёҳӣ аст. ҳемоҳим ҳамчун духтури доно организми шуморо ташхис мекунад ва ҷойҳои заифро дарёфт карда табобат мекунад. ин маҳсулот аллакай дар Амрико, Япония, Европа машҳур гаштааст ва дар бозори Корея серфурӯштарин маҳсулот ба ҳисоб меравад. ҳемоҳим дорои сертификатҳои зиёд мебошад, аз ҷумла сертификати ҳалол. ин маҳсулот барои табобати псориаз яъне хоришак, артрит, буғумдард, камхунӣ, диабети қанд, фишори баланд, стресс, камхобӣ, запор, артроз, саратони хун, бемории меъда, рӯда ва ҷигар, шамолхӯрдагӣ, витилиго, мастопатия, миома, простатит, бесплодия яъне безурётӣ, варикоз, аллергия. инчунин ин маҳсулот ҳуҷайраҳои саратон ва ҳуҷайраҳои вирусдорро нест мекунад, организм ва хунро тоза мекунад.